Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Барномаи навбатии футболи Осиёро манзури шумо мегардонем. То оғози бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё дар Қатар ҳамагӣ 3 ҳафтаи дигар боқӣ монд. Аз ин рӯ сармураббии дастаи мунтахаби мамлакат Петер Шегерт барои омодагии пухта дидан футболбозони кишварро ба шаҳри Дубаи Амороти Муттаҳидаи Араб бурд. Ҷамъомади таълимию тамринии тими миллӣ дар ин макон то 27 декабр идома меёбад. Футболбозон дар ду баҳс дар як рӯз тайёрии худро баргузор менамоянд. ҳоло машқҳои ҷисмонӣ ки субҳгоҳон гузаронида мешавад манзури шумост. Петер Шегерт ба ҷамъомади таълимию тамринии дастаи мунтахаб 27 бозигар, 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 12 нимҳимоятгар ва 4 ҳамлагарро даъват кардааст. Дарвозабонҳо Рустам Ятимов ва Муҳиддин Ҳасанов аз Истиқлол, Далерҷон Баротов аз Истарафшан, ҳимоятгарон Ваҳдат Ҳанонов аз Персеполиси Эрон, Зоир Ҷорабоев ва Манучер Сафаров аз Нефтчии Ӯзбекистон, Аҳтам Назаров, Тавриз Исломов, Толиқҷон Қурбонов аз Истиқлол, Холмурод Назаров аз Равшани Кӯлоб, Далер Имомназаров аз Эсхатаи Хуҷанд, нимҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев, ЦСКА 1948 Булғористон, Амирбек Ҷорабоев аз Кедаҳи Малайзия, Муҳаммадҷон Раҳимов аз Бухорои Ӯзбекистон, Комрон Турсунов аз Гокулам, Кералаи Ҳиндустон, Рустам Хайлоев аз Тюмени Русия, Алишер Ҷалилов, Эҳсони Панҷшанбе, Ҳамадони Камолов, Шервони Мабадшоев, Алиҷони Боризод аз Истиқлол, Вайсиддин Сафаров аз клуби марказии варзиши артиши Душанбе, Алишер Шукуров аз Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ. Ҳамлагарон Рустам Соиров, Локомотив Ӯзбекистон, Шаҳром Самиев, Милсами Молдова, Нуриддин Ҳамроқулов аз Регаритадас Турсунзода, Маҳмадалӣ Азизбоев аз ҳосилоти Фархор. ҳоло дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон имрӯзҳо 22 бозингар ҳузур доранд. Баъди 2 рӯз ба даста Манучер Сафаров аз Нефтчии Ӯзбекистон, Парвизҷон Умарбоев аз ЦСКА 1948 Булғористон ва Комрон Турсунов аз Гокулам Кералаи Ҳиндустон ҳамроҳ мешаванд. Ваҳдат Ҳанонов аз Персеполиси Эрон ва Амирбек Ҷорабоев аз Кедаҳи Малайзия ба урдугоҳи даста баъдтар хоҳанд расид. алҳол дар бораи баргузор кардани ягон бозии таҷрибавии дастаи мунтахаб хабаре нест. баъди ба анҷом расидани даври аввали машқҳои таълимию омӯзишии мунтахаби Тоҷикистон ҷамъомаи дуюмро аз 28 декабр то 7 январ дар шаҳри Абу-Даби идома медиҳад. 8 январ ҳайати дастаи миллии Тоҷикистон ба макони баргузории бозиҳо давлати Қатар сафар хоҳад кард. Тоҷикистон дар бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2023 дар Давҳа дар гурӯҳи А бо дастаҳои Қатар, Лубнон ва Чин рақобат мекунад. даста бозии аввалинашро 13 январ бо дастаи Чин мегузаронад. ҳафтаи равон расман мавсими футбол дар Тоҷикистон ба анҷом расид. агар дастаи Истиқлол пеш аз муҳлат соҳиби унвони чемпионӣ шуда бошад, пас Равшани Кӯлоб соҳиби медалҳои нуқра ва Эсхата сазовори ҷойи сеюм шуданд. Эсхата ва Кӯктош шумораи имтиёзҳои баробар доштанд, аммо аз ҳисоби бозиҳои байни ҳамдигарӣ Эсхата ба бартарӣ расид ва зинаи сеюмро ба даст овард. акнун соли оянда дастаҳои Истиқлол ва Равшан Тоҷикистонро дар ҷомҳои Конфедератсияи футболи Осиё муаррифӣ мекунанд. ҳафтаи гузашта ҳамчунин бозиҳои гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ва Лиги чемпионҳо ба анҷом расиданд. дастаи Равшани Кӯлоб дар даври шашуму охирин дастаи Олтин Асри Туркманистонро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе қабул кард. рафти бозӣ нишон дод, ки барои ширкати бомуваффақият дар бозиҳои байналмилалӣ клубҳои Тоҷикистон ба таври ҷиддӣ сабку усулуби худро бояд дигар кунанд, то ба даври бозиҳои плей-офф рохат гиранд. аз бозиҳои даври охири гурӯҳи ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ки мо дар бораашон ҳарф назадем, имрӯз мегӯем. дар бозиҳои гурӯҳи F ду даста тавонистанд ба бозиҳои ҳазфӣ роҳ ёбанд. дастаи Макартури Австралия бори аввал дар чунин мусобиқа ширкат намуд ва ба даври минбаъда рохат гирифт. аз ин пештар дастаҳои Австралия танҳо дар бозиҳои Лиги чемпионҳо ширкат меварзиданд.
чун дар бораи ду дастаи муваффақи Австралия сухан гуфтем, ғайри чашмдошт дастаи сеюми ин кишвар PSM Макасар дар гурӯҳи H ноком шуд ва зинаи сеюмро касб кард. дастаи Сабоҳи Малайзия бошад бартар аз ҳамаи дастаҳо буд. ниҳоят дар гурӯҳи I Тайчун Футурои Тайпеи Чин аз гурӯҳи сабуктарини ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ба даври бозиҳои ҳазфӣ рохат гирифт. Ба ин даста имкон пайдо шуд, ки аз ҳисоби ғалабаи аввалаш бар Улан-Баатори Муғлистон ба бозиҳои ҳазфӣ роҳ ёбад. Улан-Баатар дар даври охир маҳз Пейсафро ба шикаст рӯбарӯ кард, аммо як тӯби аз дарвоза гирифтааш ин дастаро аз мадори бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё берун гузошт. аз бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ба Лигаи Чемпионҳои Осиё мегузарем. дар ду гурӯҳ бозиҳои охири гурӯҳӣ ҳафтаи гузашта ҷамъбаст шуданд. аз гурӯҳи G Йокоҳамаи Ҷопон ва Шандон Тайшани Чин ба бозиҳои ҳазфӣ роҳ ёфтанд. бозии охир тақдирсоз буд ва Йокоҳама баъди пирӯзиаш бар Шандон аз зинаи сеюм ба ҷойи аввал баромада, Инчхон Юнайтеди Кореяи Ҷанубиро аз мадори бозиҳо дар канор гузошт. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаро ба поён мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Осиё ва Тоҷикистон аст. бо барномаи мо бимонед. ҳар ҳафта дар ҳамин рӯз ва дар ҳамин соат барномаи моро интизор шавед. хайр то боздид. худро эҳтиёт намоед.